марказҳои амрикоӣ дар тамоми кишварҳои мизбон яке аз воситаҳои васлкунандаи шуъбаи кор бо ҷомеаи сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба ҳисоб рафта, то ба имрӯз дар 150 кишвари дунё қариб 700 маркази амрикоӣ фаъолият мекунад. барномаи марказҳои амрикоӣ дар Тоҷикистон соли 2005 барои тақвият бахшидани ҳамкориҳо миёни сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Душанбе ва муассисаҳои таълимии маҳаллии кишвар роҳандозӣ шудааст. марказҳои амрикоӣ ҳамчун модели китобхонаи амрикоӣ буда, барои мардуми маҳаллӣ маълумоти дақиқ ва дастрасро оид ба Амрико ва амрикоиҳо, барномаҳои фарҳангӣ, китобҳо ба забони англисӣ ва маҳаллӣ дар бораи Амрико, иттилоот аз дафтари Департаменти давлатӣ оид ба барномаҳои иттилоотӣ ва таҳсили байналмилалӣ, осори бадеӣ, нашриёти тиҷоратӣ ва ҳукуматӣ, маводи омӯзишӣ бо забони англисӣ, дастрасӣ ба шабакаи умумиҷаҳонии интернетро ба таври ройгон фароҳам меоварад. инчунин дар марказҳои амрикоӣ хоҳишмандон бо мутахассисони варзидаи амрикоӣ дар ҳама соҳаҳо мулоқот карда аз таҷрибаи онҳо бархурдор мешаванд. айни замон дар Тоҷикистон 8 маркази амрикоӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Панҷакент, Хуҷанд, Исфара, Хоруғ, Ғарм, Кӯлоб ва Бохтар фаъолият мекунад. марказҳои амрикоӣ дар Тоҷикистони азиз дар қалби мавзеъҳои таърихии дорои асрору асотири нохондаи беш аз ҳазорсолаҳо ва мавзеъҳои биҳиштосои кишвар ҷойгиранд. дарвозаи марказҳои амрикоӣ барои ҳар нафаре ки хоҳиши сайқал додани сатҳи дониши забони англисӣ ва имкониятҳои рушди хешро дорад, ҳамеша боз аст. American space, we come for unity.